Санаи 3 январ шаҳрванд Раҳимов Муҳсин Бурибоевич соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи деҳаи Далёни ноҳияи Деваштич хонаи навсохтмони додари худ Расул Раҳимов соли таваллудаш 1996ро ки бевобастагии моддиву иҷтимоӣ аз бародари бузург дар алоҳидагӣ зиндагӣ мекард бо истифода аз оташафрӯзи газӣ ба истилоҳ зажигалка оташ задааст. Дар натиҷа манзили истиқоматӣ дар масоҳати 80 метри мураббаъ сӯхта несту нобуд гардидааст ки зарари тахминии он наздик ба 200,000 сомонӣ баробар аст. بیکار میکنم که چون دیده قرار میکنه چیز میکنه هم از دو سه بار آگاه کنم کاری خیلی نکن چیز نکن. дар заминаи қасд ё хусумати шахсӣ содир намудани кирдорҳои ба ҷомеа хавфнок дар таҷрибаи тафтишотӣ падидаи нав набошад ҳам таассуфовар аст ки чунин кирдорҳо миёни аъзоёни як оила бахусус байни бародарон ё хоҳарони ҳамхун сурат гирад. ба иттилои тафтишоти пешакӣ ин бори аввал нест ки гумонбаршуда Муҳсин Раҳимов нисбати додари худ амалҳои қасдона содир намуда бошад. қаблан соли 2020 номбурда тирезаҳои ҳамин манзили истиқоматиро шикаста ба додари худ зарари молумулкӣ расонида барои вайронкорӣ дар асоси талаботи моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст. айни ҳол дар шӯъбачаи тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Деваштич аз рӯи ҳодиса бо моддаи 255 кодекси ҷиноятӣ қасдан несту нобуд ё вайрон кардани молумулк парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ шудааст.